Ассалому алайкум дӯстони азиз. Якояки шуморо ба канали мо хушомадед мегӯям. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. Влоги имрӯзаи мо аз омода кардани субҳона сар мешавад. Имрӯз дӯстони азиз тасмим гирифтам ки барои фарзандонам оладьи тайёр кунам. Рецепти пурраи оладьи дар канали мо ҳаст, метавонед дар плейлист ёфта тамошо кунед. Дар влоги имрӯза ман пухтупаз мекунам ва борҳои фаберликро аз пункт видачи мебиёрам ва бароятон каме дар бораи борҳои фаберлик маълумот медиҳам. Марҳамат ба шумо тамошои бофароғат. То охира влоги моро тамошо кунед, канали моро дастгирӣ кунед. Ташаккури зиёд ба ҳамаатон. хоҳарони азиз, инҷо бошад ман барои субҳона хлеби гарм омода кардам. Хамирро шабона соатҳои 11-12 буд шӯридагӣ будам, то ки барои субҳона хлеби гарм тайёр шавад. Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. инҷо бошад мо ба хона омадем. Аз магнит аз анами хел смесь ман харидорӣ кардам. ана ҳамин бренди пудов ба ман бениҳоят писанд аст. тамошобино, ман содаро ҳам аз ҳамин бренд доимо харидорӣ мекунам. Сода барои выпечка. нархҳоашон нархи дастрас кати аксия кати духтаро, ҳатман шумо ҳам харидорӣ кунед. бо ана ҳамин ман выпечка мепазам, бениҳоят болаззат мешавад. ба анами хел смеси тайёр ман орд ва тухм илова мекунам, шир илова мекунам ва баъдан ман порсияҳоро двайной карда тайёр мекунам. тамошобино, ба хотири он ки оилаи мо калон аст. ин сода специально барои выпечка духтаро, содаи пишивой нест. Инро ман аз Wildberries харидорӣ кардам. тамошобинони азиз, ана дар инҷо бошад ман ба ҳамон смесе ки аз магазин харидорӣ карда будам, ба ин ду дона тухмро илова кардам, каме орд илова кардам ва шакар. ҳамашро омехта карда анами хел пирог ҳозир ба тафдо мемонем. пас аз 40 дақиқа результаташро мебинем кани чӣ хел мешавад. пироги мо ҳам омода шуд. ҳозир ман сахарни пудра мепошам, то ки намуди зоҳирияш зеботар шавад. ана ман борҳомо гирифтам ва мехоҳам дар бораи амин молҳои фаберлик ва дар бораи он чизҳое ки ман худи ман заказ кардам бароятон маълумот диҳам. ман дар ҳар влогам, дар ҳар як влоги навам маълумот медиҳам, лекин ба канали мо меҳмонони нав ба нав пайваст шуда истоданд ва мехоҳам онҳо ҳам фаҳманд. ана ин духтарои азиз крем тональный номер 1 дар фаберлик. ана ҳамин ман худам аз ҳамин крем истифода мебарам духтаро ва аллакай ман дутаашро истифода бурдам. ин бошад ин заказ духтаро. ин таркибаш ба SPF дорад духтаро. ана SPF дорад. SPF чист? SPF ин чизе ки аз нури офтоб ҳимоя мекунад. нури офтоб рӯй ба дог мебиёрад, ин SPF ҳимоя мекунад. ана ин бошад хайлайтер, румяна хайлайтер кати якҷоя шариковый. ина ман намекушам барои он ки заказ аст. ин бошад кушон духтаро. ин аллакай ман 4 кушона заказ кардам. ина ин кушон ин ҳам крем тональный, ҳам пудра, хулоса ҳам основа под макияж, ҳамаш якҷоя шудагӣ. ана ин бошад ин парфюмҳои беҳтарин духтаро барои мардҳо, мужской парфюм. ин бошад парфюми женский. инаш женский, инаш мужской духтаро. бениҳоят бӯи навз мекунад. восточный аромат дорад. ва баъдан ана ин парфюм. ин аз бренди Biosia. бениҳоят бӯяш навз духтарои азиз. барои тӯҳфа аз ҳамин харидорӣ кунед. инам мужской. ду намуд дорад.
сабз ва нами хел кабуд, кабуташ сладкий. А сабзаш бошад бӯяш тезтар аст, острый. Нами хел ана ин бошад нажнаи пластири детокс. Ин ҳам пластириҳои беҳтарин, сифаташ олӣ, духтарои азиз. Выведение токсинов из организма, улучшение состояния кожи, более утоляющее действие, коррекция фигуры. Аз дарди пой барои харобшавӣ истифода мебаранд, аз организм токсинҳоро мебарорад. Барои ҳамин хулоса ҳама тарафа бахшиши зиёд. Духтаро овози кӯдакон баланд баромада истодааст. Имрӯз фарзандони ман дар хона ҳам маш касал. Ана ин бошад, духтарои азиз, ин полотенце тюрбан для сушки волос. Барои мӯйҳоро баъди шустан қоқ кардан. Полотенце неву, ҳамин чизро мепечонед ба саратон, ҳамин чизи наст. Настюш, дай мне, пожалуйста, мочалку, я сейчас покажу тоже. Чун ҳар вақта Настенькакон ёрдамчии ман, духтарои азиз. Ана ин бошад, ин мочалка, духтаро, анами қабатҳояш ба собун дорад, таркибаш ба собун дорад. Бениҳоят инам дар сифати аъло дорад. Ва баъдан крем, духтарои азиз, гел для душа, пуртужур, дезодоранти мурмур, уже ҳама медонад. Ва баъдан крем для рук, духтарои азиз, анами кремҳои новинка, беҳтарин кремҳо дорад. Для снятия макияжа, ана баъдан ана ин крем новинка, духтарои азиз, зимний крем новинка. Ва баъдан аз ин пакетҳо заказ кардам. Ин пакет барои тӯҳфа, ягон падарка барои муаллимаҳо, барои васпитателиҳо, барои хай дугонаҳом ягон чи, ягон парфюма мехел дарлаш мемонам. Якта собун кати, якта парфюм барои одам беҳад приятный. Ина бинед, ана мехел мемонам метиям. Ана ҳамин хел, хоҳарони азиз, ин шампунь бошад, шампуни универсальный. Ана ин моющее средство для полов и стен без следов и запахов. Инам ҳамин хел универсальный. Онҳое ки гурба, сагча дар хона доранд, ҳамин рӯзҳо бисёр ҳамин чизоро харидорӣ мекунанд, ҳамин средстворо. Инам заказ. Ана ҳамин буд, духтарои азиз, заказҳои имрӯзаи ман. Агар ба касе ягон продукции Faberlic писанд омада бошад, нияти кор кардан дошта бошед, марҳамат ба рақамҳои телефони ман, ба ватсапи ман нависед. ҳатман ба ҳаматон ҷавоб медиҳам, дар бораи кор маълумот медиҳам. Як бори дигар хотиррасон мекунам ки хоҳарони азиз, кор дар ширкати Faberlic регистратсия кардан, яъне ба қайд гирифтан, ин ҳамаш ройгон аст. духтаро корро фаҳмонидан. хулоса биёед якҷоя кор мекунем, ё ки ягон продуксияро харидорӣ кунед, дар бораи продуксияҳо маълумот медиҳам. инҷо бошад хӯроки нисфирӯзӣ омода мекунем. тасмим гирифтам ки мурғро дар духовка мепазам ва ба шумо якбора навор мекунам. аввал мурғро тоза мешӯем. 2 қошуқ майонез, 2 қошуқ соевый соус, мурч, намак ҳамашро якҷоя мекунем ва каме лимон ҳам илова мекунем. ва акнун пишивой плёнка кати мепечонем ва ба ҷои хунук 3-4 соат бимемонем, то ки хуб мариноват шавад. тамошобинони азиз, барои мурғро дар грилница пухтан вақти зиёд дар кор буд. ба хотири ҳамин ман якбора дутояшро ба ҳамин рӯи решотка монда пухта истодам. таймерро ба 60 дақиқа мондам. ба фикрам як ним соат пас тайёр мешавад. грили мо ҳам омода шуд. барои ҳамин хел лаваш мемонам ва мепечонам, то ки соки мурғро ба худ гирад ва беҳад болаззат мешавад. ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ, агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. ба
بچگیم به کس و تنها گذشت با درو با خوش چینی ها گذشت ана тамошобино хлеби ман ҳам тайёр шуд. бине чӣ хел аҷоибот шуд. хлебҳои ман пухт. тамошобино акнун бошад компот мепазам. бисёр мепурсед ки барои чӣ ман компотро мепазам, на ин ки дар банкаҳо маҳкам мекунам. ба хотири он ки барои ба банка маҳкам кардан ҳам вақти зиёд мегирад, ҳам ҷои бисёр мегирад. ман барои зимистон меваҳоро заморозит мекунам ва анами хел ҳар рӯз свежи компот мепазам. лимонро ҳам заморозит мекунам ва доимо илова мекунам. дар ин ҷо бошад салат тайёр мекунем. салат мимоза ном дорад, яъне салати моҳигӣ. барои салат тайёр кардан ман анами хел формаи аз Фаберлик харидорӣ кардагиамро истифода мебарам. чӣ хеле ки мебинед ами хел сабзавоту моҳиро мемонем ва анами хел трамбоват мекунем бо ҳами хел форма. бисёр чизи қулай аст духтаро, беҳад ба ман писанд омад. шумо низ метавонед харидорӣ кунед. нархашам нархи дастрас аст. тамошобинони азиз, Настинка ба мактаб барои вечеринка тайёрӣ дида истодааст. резинку надо тебе поменять еще. Это черная. درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی. ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی. خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر، ای بهترین نشانه تو جان